Эй дӯст, ба ғайбатат маро паст мазан. Тоҷикистон, ҳамватанои ман, гузаштаҳои ман, чӣ рӯзҳои сахте, чӣ шикасте, чӣ ҷангора дид, аммо тан ба шикаст надодем, мо тан ба шикаст наметем. Эй дӯст, ба ғайбатат маро паст мазан, гапҳои баланду паст чун маст мазан. Ашки модаре рех ба фарзанди маиб шидаш, ашки занаке рех ба шавҳари шаҳид шидаш. 22 июл шабеки набурд ма хоб, ки тоҷикера бари хоке месупорам бар хок замини Қирғизистон, замини Воруғда. Чӣ касое буд зери замин рафта, замин набурдан. Мусалмон хуни мусалмон мереза баҳри замине, неки замин мемона во моне, мо мегузарем. Воруғ Тоҷикистонай, мо тоҷ ба сар дорем, мо мусалмонем, дар дил меҳри Аллоҳу сабр дорем. Ту маиб шиди, брат, ма қатитам, дастат початам, тоқа нестиям ватандон, ма бачаи очатам. Воруғ замини хонаи ту, замини ватани ма, ай тире ки да танат раси дардаш да тани ма, ай гарчи дуриай ма да байни Қирғизистони, неки тоҷики барои мара Тоҷикистони. Эй дӯст, дар ин ҷаҳон мо як нафасем, гоҳ оташу гоҳ гулему гоҳ хору хасем. Ҳарчанд вафо надорад ин дунёи дун, бояд ба қадри ҳамдигар мо бирасем. Эй дӯсти Воруғ-ҷони ман, медонам ту дақинай, ҳозир фикр мекунӣ ту тоқаиву корат вазбинай. Лекин рӯ афтода наша, брата, мо қатъи да бартем, коме ки шаҳид шуда худоуда дуо мекунем. Ту қисми Тоҷикистони, қисми тоҷикони, тоҷи сар та боло, тирам бандаи Аллоҳи. Брат, мазиқам ки тоҷик ма киштан дар рӯзи рӯшан, аз ғазабам мӯрча медавад да ҳама бадан. Зиқе ки оилат касе рафт, да ҳаққаш дуо кун, чемай гирифтани қасди хунӣ ӯ ба хун. Худоҷон, ман мехом сил бошад да ватани ма, мехом ки хушбахт бошад да Воруғ бародари ма. Воруғ, тоқа нести, мо қатитем ҳама вақт. Воруғ, фикта боло, брат, ту мешай хушбахт. Воруғ, дар даруни дили май ҳама вақт, ман меом боба пештон, дӯст медорамтон сахт, дӯст медорамтон сахт. Парчами мо исбот мекунад ба ранги сабзу сирхи сафедаш, ки рӯи сабзаи сабзи Тоҷикистон чӣ қадар хуни сирхи мо зери аброи сафед рехта. Мо тан ба шикаст надодем, барое ки мо тоҷ ба сарем, мо тоҷикем. Тоҷикистон.